372 000 сомонӣ як хонагаи фурӯшӣ бо ҳамаи чизу чорааш дар якум ошёнаи бинои новостройка. Хона фавран срочно фурӯхта мешавад. Дӯстони азиз, барои ҳамин фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. Хонаи срочни навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар гардиши фабрика ҷойгир мебошад. ноҳияи рӯдакӣ. аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф гардиши Ленинград ва рост роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. дӯстони азиз, дар ин ҷо мактаб, коллеҷи тиббӣ ва хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. аз роҳи калон то хонаи ҳамагӣ 3 дақиқа роҳи пиёдарав. минтақаи хона минтақаи хуб аст, чунки дар назди бино коллеҷ, мактаб, садик, масҷид, беморхона, стоматология, инчунин дута бозорча ва бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба самти шаҳри Душанбе, ҳам ба самти ноҳияи рӯдакӣ воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ зиёд мебошад. боз хотир расон мекунем, айни замон роҳи асосӣ ба сӯи ноҳияи рӯдакӣ, ба сӯи гардиши фабрика айни замон таъмир рафта истодааст ва баъд аз будшавии ин таъмир нархи ҳама хонаҳо дар ин минтақа боло меравад. инчунин маршруткаҳои 41, 45, 48 ва 27 мегузарад. 38 метри квадратӣ мебошад хона. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. хонае мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. нархи хона 372 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.